ساعت 3 شب очама сахт ёд кардам. Мехоҳам садоша бифаҳмам, то каме ҳам боша қалбам ором бигирад. Чунки ягона садое ки бо шуниданаш қалби ҳар як фарзанд ором мегирад, ин садои модаре. ҳозир зангиш мезанам. мутаассифона телефони модар кор намекунад. ин дарди мара ҳама одамое мефаҳманд ки модарошон аз даст додагиянд. то вақте ки модаратон дар қайди ҳаётае, ба қадраш бирасед. ҳар чизе ки мега хоб бигем, чеҳраи мисли моҳша буса бизанед. дастҳои меҳрубонша чӣ қадаре ки метонем буса бизанем. чунки худои накарда худованд модара аз мо гирифт, дига барнамегардонад. дига болои сари мазораш мерему, зор зор гирья мекунем, санги мазорша буса мезанем, дига фоидамо надорад. дар зинда буданаш ба қадраш бирас. ба худо қасам, баъде ки модар аз дунё мегзарад, бо як садое ки бачаҷон мега файдодат мекунад, зор мешавад, вале афсӯс дига намеёбад.